Фарёди ма бадод мерасона Тоҷикистона Инолаи дили ма провар чизе да дил пинона ғам Ба рӯи ғам омад ки гирёна ошиқа дард наканай дили ма Касера ки ҷошидак аввал да сар бадан асар Навистам ба номаш фикри ма да оянда буд не реп хонданам ба номаш Ма ки будам я вақто репер не как та обичный Уда важный будак тачка пачкавы симпатичный Пацане бараша ҷои қатиш кайф кина Бардора фақат нозоша вақте ки қар кина Неки наёмадай дастам бурдани ҷои фасона Репер набудам у вақто гӯш мекардам машона Баъдишон ба хави Исмаил абада бугари рафтам Ва ё ай мода ба бир омада гайзик Якм репе ки гӯш кардам ман наркомани тием Наушники уда мехон фақат мегу файтием Уда репер мақул буд сар кардам реп хондан Аз студия бегона пеши микро якм репи хондайма Ба номи элайлима гӯшаш карда хандид Фаҳмидам ки аямурӯз у Иброҳима надид Шикаста будам дилша қоил нашид гуфти бира Номондам ба хиди боша сараш додам ки рашхираш Рава фама ҷудоира дарда азоби ғама Мавада додам ба хид мухлис мекунам ҳатто отама Хондам давом додам партофтам чизе да дил буд Реп да орзуҳои ман набуд бар қасдию сангдил буд Хондан аз сар кардам трекома гӯшкат баъди чанқа Баҳонаи баргаштанам мекоф хатим сарка ҷанга Гӯё ма гинагорум ӯ гиноҳе надора И треки ма бояд хит шава бояд шавам ситора Занг задам ма кай доди хидомат треки мара гӯш кӣ Марам реперим да сафи реперу мара қуш кӣ Мақсадорум ма бояд гирёнам Тоҷикистона Номи ма да байни касе ошиқай бояд мона Ӯ мара бояд гӯш кунам ма пешаймонош кунам Ҳар тобистон сарда ҳар баҳорон хазонош кунам Нишонтам ки будама фама чи хебе ма қинай Я вақто механдиди мегуфтам наки вақт бинай Барои камбағала бардоштани қадардад Розӣ набуди ба хандама ма хушбахтӣ ба ардад Додам рафтам ҷое нигоҳ карда осмона Як мофар дора ай ситора ко мефама достона Хид ба хид чизе гуфтам сари қарм Ҳақиқат чид римолалиш ба стричка Кирта короткий бачид уже урам дигаши сиршид Лаваш ранги чашмам дароз карда нохуноша Сиётаги ярды чашм дига удихтам неси Зо каш намоз хонам уже убеят кашид Розӣ буд за сосош монам Кабуд карда баданша нишон тия дегонажда Перви свидания последний буд дырини хонажда Фаҳмидам дери бачи тоқа монда Якта шансам реп хонданам то охира Ба мақсадам расам Ба мақсадам расам